салом ба кулли тамошобинони телевизиони футбол. ҳафтаи қаблӣ майдонҳои муҳташами ҷаҳонӣ хеле зиёд гарм буд. ҳамакнун месазад атрофи чанд мавзӯе аз ин бархӯрдҳо ҳарф зада бошем. моро пайгирӣ кунед. Антонио Конте дар соли 2022 аллакай сеюм бор аст аз дастаи пештараш Челси шикаст мехӯрад ва бадии кор ҳам дар ин аст ки дар ҳамин бозиҳо бачаҳои ӯ ба дарвозаи Челси ҳадди ақал як гол ҳам назаданд. Челси сеюмин муддаӣ дар пойгаи ҷадвали чемпионати Англия ба ҳисоб меравад. Ба онҳо зарур буд Тоттенхемро шикаст бидиҳанд то фосилаи андак тӯлонитари байни холҳоро бо Манчестер Сити барқарор намоянд. Инам дар ҳоле буд ки Сити бозиро бо Саутгемптон мусовӣ карда буд ва барои Челси шароити афзун додани холҳо пайдо шуд. Тухел ин навбат барор ёфт. Тоттенхемро боз шикаст дод. қисми аввал баробар буд, дастаҳо ба навбат якдигарро идора мекарданд, вале Челси нисбати Тоттенхем андак оқилонатар рафтор мекард. Чанд зарбаҳои хавфнок ҷониби дарвоза равон карданд ва дар идораи туп ҳам чанд дақиқаи бартарӣ доштанд. 75 ба 25 ин буд натиҷаи тубидоракунии бачаҳои Тухел. баъди танаффус ашрофзодаҳо бо тамоми ҷузъиёт аз Тоттенхем бартарӣ доштанд. аввал Ҳаким Зиеш зеботарин голро зад. баъди ирсоли Ходсон адои марокашӣ тӯбро рост ба кунҷи дарвоза равон кард ки ӯ голлорис дар ҳайрат афтод. Зиеш баъди ин гол лабханд зад ва мутмаин ҳам буд ки дар Премер-лигаи Англия чунин гол хеле вақт шуд иттифоқ наафтодааст. дуюм голи Челсиро Тиаго Силва зад ва рекорди навинеро дар таърихи футбол навишта кард. ӯ баъди соли 2013 аввалин футболбози синну солрафта мебошад ки гол мезанад. ӯ ин голро дирӯз дар 37-солагиву 123-юмин рӯзи зиндагиаш зад. Челси ҳоло бо як холи кам аз Ливерпул дар зинаи сеюм аст ва аз лидери ҷадвал Манчестер Сити 10 хол қафоянд, вале шаҳриҳо боз як бозии мавқуфгузошта доранд. хулас ба гумони ман Челси барои чемпионии Премер-лига ягон хел шонс надорад. шумо душмании ҳатто хатарноки миёни Ливерпул ва Эвертонро хуб медонед. Якдигарро чашми дидан надоранд ва ҳатто дар гузашта ҳангоми бархӯрди мухлисон чанд ҳолатҳои фавтидан низ ба қайд гирифта шудааст. Джерардро шумо хуб мешиносед. яке аз сарсупурдатарин футболбози собиқи Ливерпул ва бозигари таърихии бошгоҳи Мерсисайдӣ ба ҳисоб меравад. дирӯз ӯ дар майдони душманаш ба сифати сармураббии Астон Вилла қадам гузошт. мухлисони Эвертон баробари дидани Стивен Джерард ба сифати бадбинӣ садои ҳуштаг баланд карданд ва Эвертон ҳам бояд дар муқобили душмани принсипиалиашон ғалаба мекарданд, вале онҳо ба мақсадашон нарасиданд ва Джерард ба сифати сармураббӣ дар хонаи душманаш пирӯз баромад. ин ғалаба риштаҳои асаби мухлисони Эвертонро меканд ва Джерард ҳам билохира ба риштаҳои асаби вайроншудаи мухлисон фишори алоҳида зам кард. ӯ ба сифати масхара рӯ ҷониби мухлисони Эвертон гардониду забони худро газид. баъдан мухлисон ин моҷароро идома доданд ва дар саҳифаҳои Инстаграм аксеро ворид намуданд ки он ҷо Джерарди хеле кӯчак бо пираҳани Эвертон истодааст. баъдан маълум шуд ки дар хурдӣ Джерард чанд маротиба бо пираҳани Эвертон ҳам ба майдон баромадааст. Астон Вилла баъди омадани ӯ ба қатори дастаҳои пурқувват шомил шуданист. қасди асосии Джерард курсии сармураббигии Ливерпулро соҳиб шудан аст. Юрген Клоп вазифаро медода бошад. Реал боз бо Элче вохӯрд ва боз ба мушкилиҳои зиёде рӯбарӯ шуд. онҳо бо голи наҷотбахши Эдер Милитао дар дақиқаи 92 аз ин мушкилӣ раҳо ёфтанд. Мадрид бо ин даста ин моҳ сеюм бор аст бозӣ мекунад. дар ҷоми Испания дар ду бозӣ ба азоб аз онҳо гузаштанд. ин дафъа ҳам таърих такрор ёфт ва бо машаққати зиёд як хол гирифтанд. Реал ин навбат ба ҳеҷ ваҷ таваккал намекард ва ҳайати асосиро ба майдон мебаровард, чун мухлисони бошгоҳ бо суперлегендаи худ Пако Хенто хайрбод мегуфтанд. ӯ рӯзи 18 январ аз дунё гузашт ва рӯзи хайрухуш қариб бачаҳо ба қавле шарманда мекарданд, вале голи Милитао дар охирин нафасҳои бозӣ Реалро аз шармандагӣ раҳо дод. мавқеи Реал дар ҷадвал ташвишовар нест. бо 4 холи зиёд аз Севилия дар садри ҷадваланд. моҷарои дигар ин аст ки Бензема то ин дам ягон маротиба дар карьераи худ дар иҷрои зарбаҳои пеналти иштибоҳ накарда буд ва барои аввалин бор имшаб пеналтиро задан натавонист.
болои сӯхтанамакҳо бо сабаби осеб ӯро Анчелоти иваз кард ва то ҳол тақдири ояндааш норӯшан мемонад. Реал мисле ки боз ба зону меафтад, вагарна муқобили Элче бояд дастаи занонаи Реалро мебароварданд. Супер Марио ба майдони калони футбол бармегардад. Балотелли дар чемпионати Туркия ки соли гузашта дастаи қаблияш Монсро бо Адана Демирспор иваз карда буд, омораш бад нест. Дар 21 бозӣ аллакай 9 гол дорад ва ҳамчунин 5 партофти головар ҳам кардааст. ӯ ҳатто Роберто Манчиниро ҳайрон сохтааст. инсайдери машҳури футболӣ Фабрицио Романо иттилоъ додааст ки Роберто Манчини сармураббии мунтахаби Италия Марио Балотеллиро ба ҳайати мунтахаб даъват кардааст ва футболбоз қарор аст ки тамринҳои дастаҷамъонаи моҳи январӣ ба Италия биравад. Манчини гуфт ки пайи Балотелли аз моҳи сентябр кор мекунад. ӯ ҳамчунин қайд кардааст ки ман қаблан бо Марио кор кардам вақте ки ӯ ҷавон ва хеле чолок буд. ӯ бозигари фавқулода буд ва мемонад. биёед фаромӯш намекунем ки ӯ ҳанӯз дар синни 31 аст ва ӯ бояд дар қатори топҳо бошад. ҳарчанд ӯ 5-6 соли охир истеъдоди асили худро нишон намедиҳад, гуфтааст Роберто Манчини. ахиран дар 31 солагӣ ақли Марио Балотелли даромад. сабаби кулли аз футболи калон дур шуданҳояш хислати хеле бадаш аст ки ғурурашро шикастанд. Вест Хэм ҳоло барои кулли дастаҳои Премер-лигаи Англия дарди сар шудааст. Манчестер ҳам моҳи январ бо ин даста мушкилоти зиёд дошт. Олд Траффорд аз ҳад зиёд мунтазир монд то дар дақиқаи 93-ми бозӣ Маркус Решфорд голи ғалабаоварро зад. бо шарофати голи Решфорд Манчестер ба чоргонаи аввали ҷадвали Премер-лигаи Англия ҳамроҳ шуд ва дар ин макон мавқеи шогирдони Дэвид Моесро танг карданд. барои футболбоз ин дастоварди аҷибе буд. аз моҳи декабри соли 2020 Решфорд ягон маротиба пайҳам дар ду бозӣ гол назадааст ва ин навбат баъди Брентфорд ҳамакнун голи дигар мезанад. рекорди дигаре ки Маркос ба номи худ муҳр зад, ин чорумин голаш дар дақиқаҳои баъди 90 аст ки то ин ҷониб ба касе аз футболбозони таърихи Манчестер Юнайтед ин омор даст надодааст. вале дар рӯйхати умумӣ Решфорд ба истилоҳи кампанияи аҷиб дорад. он ҷо исми футболбозони маъруф Иан Райт, Стивен Ҷерард, Папи Сисе, Кристиан Бентеке ва Садио Мане навишта шудааст. Решфорд то омадани Роналду бозигари беҳтарин буд. ин ҷо танҳо ӯ насӯхтааст. Бруно Фернандеш ва Эдинсон Кавани ҳам димоғашон сӯхтааст. Вулверхэмптон Брентфордро шикаст дод ва ин шашумин бозии пайҳаме аст ки Вулвз шикаст намехӯрад. аммо ин бозиро мухлисон дар ёдашон боқӣ мемонанд ва ин барои натиҷа не, балки барои як ҳодисае аст ки дар дақиқаи 35 ба миён омад. довари бозӣ дар дақиқаи 35 садои ҳуштаки худро баланд кард ва футболбозонро фармон дод ки ҳар чӣ зудтар майдонро тарк кунанд. гуфта мешавад ки довари бозӣ дар болои майдон як ба истилоҳи дрон ё асбоби парвозкунандаи наворбардориро мушоҳида кард ва футболро манъ намуд. ин ба он хотир будааст ки чунин дастгоҳҳои наворбардориро бештар дар амалиётҳои террористӣ истифода мебаранд ва бозиро манъ кардан ба хотири бехатарӣ буд. бозӣ муддати 19 дақиқа мавқуф шуд ва ҳамин қадар дақиқаи дигар ба қисми аввал зам карда шуд. ин дрон дигар болои майдон пайдо нашуд ва қарори доварро ҳам ниҳодҳои интизомӣ амали дуруст хонданд. мухлисон 19 дақиқаи дигар мунтазир шуданд ва ҳамин тавр Вулверхэмптон ғалаба кард. ба гумони ман касе аз ҳамсояҳои майдон хуши рафтан ба майдонро надошт ва бо ҳамин восита бозиро тамошо карданӣ буд ки нашуд. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.